ҳама салом ва ҳама подписчикои канали мо. имрӯз дар Тоҷикистон ҳаво борон. бози мо ба шумо навори Тоҷикистонро нишон медиҳем ки чӣ хел борон борида истодааст. лекин худо ба шукр дар ватани мо тинист, ҳеҷ кас зид нашавед. Худ эҳтиёт. ина борон боридааст. бози мо примерно дар тарафҳои Профсоюз светофор суд. Профсоюза гузаштем бачаҳо. тарафи гаи мерем оста-оста. шири саода, шириниҳои шарқ. ина шири Душанбе, фабрикаи шири Душанбе. рагбураяга поёнтаракуш вай мешавад. шириниҳои шарқ. гаи ина марҳамат чойники калон барои чойнӯшӣ. ина барои ошхӯрӣ тарелка. ина кӯзҳое ки мегузарем ози ниё барои чойнӯшӣ. ресторан. ставкаи управления гаи. марҳамат. И ҳисор мерем. ба тарафи ҳисор сити. инаи Душанбе биромадем. оҳиста оҳиста daboroни тарафи ҳисор мерем. бародаро салони Тойота бачаҳако. салони Тойота дар шаҳри ҳисор. роҳи оҳанам мегузарем ба сӯи ҳисори Шодмон. бозори Балх. инаи доми нав. мекунем айрӯи Чил рафта истодаем. бозори Балх. инаи домои нави тарафда. бози бачаҳако бозори Балхам мегузарем. марҳамат. ина бозори Балх. ина гузаштестем. марҳамат. ки дар наздикии ҳамин бозори Балх ҳам магазинон. ососа мерем ба тарафи ҳисор. и ҳамин шоҳрои аз тарафи управления гаи то ҳисора ҳамин ҳамун трасаи бачаҳо. марҳамат. инаи хонаҳои нав. коттеҷҳои нав кардагӣ. бачаҳако барои наворе ки камтарак хира бахшиш ки азбаски боронай ҳаво абрнок наворомон камтарак хира, лекин барои шумо кӯшиш карда истодаем. бачаҳако моро барои лётчикои Россия соз кардагиам.
пешравӣ ҳаст. Марҳамат. Ина заправка. Ини мазор, бачаако мазор. Мазора гузаштем. Баъд где-то 1-3-4 минут дар айни мерасем. Бачака айни. Иҷа айни на бача. Ина бачака айниро мегзарем. Заправка. Оста мерим ба боло. Айни як гузаштем бачаҳо мерем ака устоса ба тарафи Ҳисор. баъди ага хато накунам шайнак мешавада. Ҷа бачако шайнак. Ина дар шайнак ҳам расидем бачаҳо. То шайнак сити. Марҳамат. Кадома шайнак боша ина? Шайнакто набинем бачаҳо. Шайнак гузаштем бачаҳо. баъди шайнак дурбат бачаҳо. омадед ба шаҳри Ҳисор. ина бачака наздики дурбатам расидем. чизи коридагиам картофтиро хато накун мага картошка коридагиам. наздики ҷамоати дурбата мерасем. баъди дурбат мешавад Турди бобо бачаҳо. коридагиам гандум ина бурмадаи тенҷа иншоаллоҳ. баъд як чанд моҳ гандумам мешавад бачаҳо. дурбат. Марҳамат. дурбатам ина мегзарем бачаҳо. ё Турди бобо. природа Таҷикистон. бачаҳо боғи нав. ҳосилшон тенҷай. ягон ҷола ҳеҷ задагӣ нест. Турди бобо дур омадем. Турди бобо. ина Турди бобо сити. Марҳамат. ина моси Турди бобо мегзарем. мағозаҳо, остановка истро. ҳама дар Турди бобо заправкаи Космос Ойл. бензинш да гап нест, бензинш душякай, газшам кай мешавад. дальше мерем. дальше аз табай мешавад учхоз. учхоз сипта. ина учхоз омедроем. ини боғи нави учхоз.
Севуша мегана Италия вардаган, як ҷо вардагиан, ам севуям хеле кӯдагиан. Ка севуша хурдагиам, севуша гап нест. Ина боғаш. Боғи нави учхоз. Севуш ништиякайда. Ина марҳамат учхоз сити. Ина бачаҳако учхозам мегзарем. Остановкаи учхоз. Заправка. Дальше бачаҳо мешавад до Лохчинор, Чинчинор. Заминои учхоз. Имаш дар заминаи Лохчинор медрояд. Инҷа дар боғҳои нав бачаҳако. До Лохчинорро мегзарем. Ҷои калон нест. Майда хайса. Гузаштем. Баъди Лохчинор чур монда бачаҳо. Дар сити. Ина бачаҳако иҷа хуб буда. Исор сити. Исорро биромадем баромадҳои асфалтҳои нав кардагиам. марҳамат хуш омадед ба шаҳри исори дароси. борон як чи заде сайда братамо. баҳор айда баҳор. Бачаҳако думои нав. И тарафдам, ина и тарафдам. Пешравӣ ҳаст. Ина бачаҳако бозори нав оли кушодаги нест. Қашанг иншоаллоҳ мешавад шавада як байни мо ишлаш кунад. Азмони мешавад. Марҳамат. Ина бачаҳако бозори нав. Обод шудеса, стройка рафтеса бачаҳако ина. Калоне точка дар борша ҷӯи. Ина бозор. Десем бачаҳако. Бозори шаҳри Миср. Ина бозор бачаҳако. ба ҳаматон бачаҳако моҳи шарифи рамазон муборак бошад. тозагиро риоя кунен, зиқ нашавем. иншоаллоҳ ҳамашу сад мешавад. ина марҳамат. исора тамошо кунем. агар наворумон безе бошад бахшиш бо ҳаво борон абр ва ҳамин сабаб ака камтар сиёҳхон бачаҳако камтара хира омадагия. ба ҳар ҳол камия шотон кунем ҳамин наворумон таки. зинда бошен, саломат бошен бачаҳако. наисо даргоҳи центрои нав маркази саводо ва хидматрасонӣ. марҳамат. хай кадоме чӣ гуфтанӣ дошта бошад дар комментариё бад нависем. мехонем комментари, иншоаллоҳ ҷавоб медиҳем. ягон чизҳои гапҳои мехостани ягон плай дошта бошем, иншоаллоҳ навораам кадам мекунем. ҳак мо блогер нестем, қадар гап зада соз гап зада наметавонем. барои иншон бахшиши калон ба ҳар ҳол чанд қай тунистем гап задем, навор кардем дар боронӣ. раҳо хай на он қадар созам. барои ҳамин кам ҷимидеса камерону хай кӯшиш кардесем бачаҳако бошен, саломат бошен, дар ҷои бошен, набошен, сир нашавем. иншоаллоҳ дар ин моҳи шарифи рамазон иншоаллҳ машғул мешавад бачаҳако. самми главни тозагира риоя кунем. ҳамаш соз мешавад. ина мисол гавоҳӣ.
домои нав бачаако, домои нав соскадесиян сохтун рафта истай бачаако. Ҳамат кадомида хона дар кор бошад биёри нами тарафо. Светофор сух. Ина бачаако кургавои Ҳисор. I love you, Ҳисор бачаҳо. Бачаҳои ҳисорӣ ҳамада салом, калом. Ина бачаако даштем центра. бачаако ина центри ҳисор дар расидем ба ҳамин навори мо ба поён мерасад. ҳама касада, ҳаматонда саломатӣ орзу мондам. худро эҳтиёт кунед. иншоалло ҳамаш хуб мешавад. Саломат бошем бачаҳои азиз. ина бар ҳамҷа навори мо ба охир мерасад.